салом алайкум дӯстон, бинандагон, бародарон ва павхоҳарон. Аз дастгири ҳар яки шумо миннатдорам бародаро ва бисёриё дар комент менависонед ки ами ягон ремонте ки қишлоқӣ боша ва расходаш камтарак боша ва качественӣ боша. Качественӣ ба чӣ маъне дар назар дорам бародаро, ва бисёриёш дар комментария дар WhatsApp менависонанд ки бародар ту як ремонтои ами қишлоқиро мепартои обични ремонта мегӯи качествояш ихел ухел. Бародаро, бисёри одамое ки дар қишлоқ зиндагӣ мекунанд ба чӣ хотир мегӯянд качественӣ ба маънае ки аму ранг на дар даст биёяд, на дар пишт, на дар танаи таксарӣ ягон чиза наёяд ва гулакҳоам қапидан доғмон тоза карда шавад. Ба ҳамин хотир дар қишлоқҳо ҳар яке мо шумо медонем ки хонаи ами заминӣ печка гулак мешитагӣ чӣ хелае хоҳӣ нахоҳӣ як ҷо рӯғанӣ мешавад, як ҷо доғ мезанад, як ҷо хат кашидагӣ мешавад. Ба ҳамин хотир качественӣ мо иш мегӯянд. Мо ина хайтек задем, стили хайтек ба свети оранҷевӣ. Бисёриёт мегуфтем ки амира ба бежвӣ мезанӣ. То бародар чӣ баба дигар светҳо намезанӣ? Бародаро, охир ман аму клен чӣ светеро ки вибр кунам, мо амуд ремонт карда метавонем ба вибри хонадор ва кадом свете ки маъқулш мешавад. Ина ин хона калидора полнин шахматш задем, ина хонаи дигариша декоратив задем. Декоратива заминша кабути осмонӣ задагием, болоша сафед задагием, ҳамаша турецкий лак задагием, ҳамаша лак истифода бурдагием барои моҳишни гарантиш қатӣ. Хай пишти шифонера мо ремонт кардем, шифонера ҷош намонем, ба ҳамин хотир навормон он тараф наметава. Болои шифонера нигоҳ кунед, декоратив задагӣ бари шифонер метава. Вақте мо дар сентр мондем, дар навор кардан тариқ камтар нито меомад, ба ҳамин хотир шифонера ҷои худаш намондем. Ина баъдан декоративи задагимона пешкаш шумо гардондем. Нигоҳ кунед чӣ хел ба зеб меояд. Свети кабути осмонӣ, сери, бежви, оранҷви, ами светҳо савзи салати, савзи баланди салати да болошта сафед биза хушрӯ меояд бародарон. Ва ин декоративам моҳишне ба шпаклёвка тайёр мешавад. болои ин лак мезанӣ. Вақте лак задӣ, танаи девора бушу чӣ корш мекунӣ, тозаи хушрӯ метава. Ана хайтекам дар калидор беҳтарин меояд ва декоративи лимони қатӣ сафедам гизалаи бад меояд бародаро. Ина нигоҳ кунед, свети лимони заминша задагием, ана болоша декоративи сафед задагием, 4 угл столбик бировардагиай, болои хона кабути осмонӣ омандагиай. Ана ира ёдтон набароем бародаро ки ремонт дар ноҳияи шаҳри Туз кардагиай. Дар ҳамуҷа ана як клиент занг зад, ба хоҳиши ҳамун клиент ҳами ремонтҳоро карда додем. Ана ин ремонтҳо ҳама 100% моҳишне ва бисёриёт мепурсед ки раҳои дур мерай, намерай. Бародаро, як чизе ки ҷои дар нарх навои мо тоғри бигирад, ремонт ҳам мерем ва кадомета шароитет соз боша, ремонти классик, хайтек, чӣ ремонте мехоҳӣ, иншоалло ремонт мекунем, метавонед. Ҳар одама мо ба киссаи худаш, ба шароити хонадор, ба ҳамун ҷои зисташ нигоҳ мекунем, чӣ ремонте ки амуда мақсад удобнияй покриватш мекунам, ба шароити ҷевакш тоғри мегирад, мақсад ба сумаш, амуд ремонта пешниҳодш мекунем, ремонт мекунем, метавонем шавад. Гӯеш ки бихоҳад ки ремонти замонавӣ классик ё ягон хайтек, ягон стили нав бикуна, фарқ надорад. Амун дагорон тоғри бигирад, чӣ стиле маъқулша мезанем, метавонем шавад иншоалло. Ва дастгириро фаромӯш намекунем бародаро. Амулаи кора мемонем ва фикрҳои ҳар як шумо барои мо муҳимаи фикротонро дар комментария бинависонем, беҳтарин мешавад бародаро. Ва бисёриёт мегуфтем ки гил, аппарат, сементи сафед, декоратив, фуршӣ дорӣ ё ки мезанӣ бародаро. ҳам фуршӣ дорем, ҳам нарх навомон бо мегӯем як борга ки ҷои да тоғри бигирад, ремонт ҳам мекунем. Ва кадоме мехоҳад шогирд биста, шогирдам қабул мекунем барои кора ишон додан, ёд гирифтанаш шогирдам мегирем. Ва кадоме ки мехоҳад ба телефон бипурсад, дар WhatsApp муроҷиат кунед дар номерои болои ҳамин экран мондагӣ. Иншоалло ки стили хайтека, декоратива, чӣ гилпартоира, чӣ ремонтера ки намефаҳмед, WhatsApp да мефаҳмонем ҳар як шуморо. Ва бародаро, ай ҳамат хоҳиш, илтимос, бисёриёт занг мезанӣ, ака нами намуд материалро ҳисоб кард, хай баъд ман ремонтма оли шароитам шава баъд мекунам ё ки баъдан ремонт кунам, ҳозир мехоҳам бифаҳмам чанд қадр расход мешавад. Бародаро, вақте мо рости кор диҳем, ака вақти тариқ ҳисобҳасад надорем, не кадоми ремонт карданӣ бинависон, иншоалло ҳисобҳасад мекунем, пешкаши ҳар яки шумо мегардонем.